салом дӯстони азиз, як ҳолати ғамгин, як ҳолати вая мегӯм ки бисёри бародаро ҳастанд дар дигар ҷо мехонанд, ё ин ки дар ҷои мо ҳам шояд ки мехонанд. Яъне ки миян дар пеши мо мо фалон ҷо хондем, ҳичро ёд нагирифтем, ҳичро ёд надодам, ҳичро нафаҳмондам, масалан фалон бесмадон. Ҳаминро гуфтанем ки касоне ки дарс метиҳанд вал берез ва ё уверенанд кори худшон ва ё мутахассиси аллакай ҳамин соҳа ҳастанд. Тасаввур кунед дар ҳамин мулки мардум мисол барои шумо шуда шумо ягон чиза ёд бигирем гуфта ҳаракат мекунанд. Яъне ки айваи ҳараката аз одами дарсдиҳанда ҳамагӣ 1% зависид мекунад. Яъне ки ами 1% яъне ба шумо илм метиҳад. Вай наметавонад мағзи сарша дар мағзи сари шумо монад ки ҳамаи илмоша копира кунад дар шумо монад. Яъне ки вай ба таври мисол информатсия шуморо мефаҳмонад 99% аз худи шумо вобастагӣ дорад. Мисол фарз кардем ман ҳамин ручка ҳастам, яъне мефаҳмонанд тра дарс метиҳанд ки бародар мисол ҳамин ручка дидӣ, намира гирифта ай даст ба ай даст бурдан дар кор. Яхе одам вақте гӯш намекунад, ҳамин гапҳоро масалан аҳамият наметиҳад, дастша шунавед, ручка шунавед, бурданша нашунавед ки масалан айра ба айҷа бари як чӣ мешавад, як ҳаракат мешавад. Ҳаминро намешунавад. Ё ин ки бишнавам, яъне ки ҳамин ручка дар дасташ мегирад, ҳаракат намекунад, метарсад, рисковат намекунад. Яъне ҳамин хел моментҳо ҳастанд ки одам аз худаш вобастагӣ дорад. Барои ҳамон шумо бародарон аз ҳамаатон хоҳиш мекунам, апо, хоҳаро, бародаро, селерои муҳтарам, вақте дар куҷое хондед, мисол дарса гирифтед, кӯшиш кунед ҳаракат кунед. Бо мегӯм 99% аз худи шумо вобастагӣ дорад ки агар шумо яъне ҳамин дестиёро накунед, ин дарс ҳичи вай надорад, баш фоида надорад. Аллоҳ нигаҳбонатон.